салому алейкум бинандагони азиз. имрӯз субҳи 6 ноябри соли 2025 бо гузаштани солҳо агар мо ин сола такрор бинем, мана имрӯз барфи аввалин борид дар деҳаи путхини ноҳияи айнӣ. мана ин манзараҳои ҳозир ман шуморо нишон медиҳам. шумо бинед, ҳаловат баред. зимистонам дӯст доред, худоям дӯст доред, табиатам дӯст доред, якдигарро ҳурмату эҳтиром кунед. дар он ҷое ки суханҳои нағз ҳаст, ҳурмату эҳтиром ҳаст, дӯстӣ, муҳаббат, албатта онҷо обод мешавад. мана ин манзараҳо, мана дар вақташ мо аз об танқитӣ мекашидем, дар ҳамин бочка яъне баки самолётам обо гирифта захира мекардем. об беҳтарин дорӯст ва асоси зиндагӣ ҳаст. об набошад дар дунё ягон чиз нест. ҳатто ҳамин сангҳоям об доранд дар таркибаш. мана ин дайрочаи шух ки мо ҳоло мақсад дорем аз ҳамин об истифода бурда як геси об бисозем. мумкин ҳудуди 20-25 киловатт бахт кард. мана ин об шумо ҳозир дида истодаед. мана агар мо ба таърих назар кунем, агар баландтарин қуллаҳои ҳаминҷа 1 миллион сол пеш пайдо шудагӣ, ҷойҳое ки кӯҳош аллакай хоки сурх дорад, 500,000 сол, чунки дар ин ҷо археологҳо будан, олимҳо ҳатто аз чин будан, гуфтанд ки қаблан инҷоҳо об будагӣ. бо мурури замон об поён фуромуда кам шуда, мана ин кӯҳҳо пайдо шуданд, деҳаҳо пайдо шуданд. мана ҳозир бошад ин осоишгоҳи доктор Тоҳирӣ, мана ин хона, яъне ҷои намозгузорӣ, шахсоне ки инҷа мебиён истироҳат мекунанд, рӯзҳо молитвенни дом мекунанд. мана бинед, мардум чанд рӯз дуо карданд ки барфу борон шавад, дуои онҳо мустаҷоб шуд. мана барфам омад, боронам омад. ҳар як фикри хуб, фикри нек, ин худаш энергия ҳаст. мана мо энергия аз куҷо мегирем? мана бинед, об, офтоб. мана офтоби бинед, кӯҳову фуромасодааст. мана инҷа дарахтҳо, ҳар як предмете ки гирду атрофи мо ҳаст, аз худаш энергия ҳосил мекунад. мана инҷа паррандаҳо бинед, дохили шохҳои дарахтҳо парвоз карда истоданд. инам як барои онҳо кайфият додааст. мана садои онҳоам шунида истодед. мана ин барои таърих ки баъди гузаштани 3 сол 5 сол дар ҳамин рӯз боду ҳаво чӣ хел буд, чӣ ҳодиса рӯй додагӣ буд. мо таъриха надониста пеш рафтана мо мушкилтар аст. таъриха одам месозад, одам менависад ва аз рӯи таърих мо медонем ки ҳамин деҳаҳо кай пайдо шуданд, чӣ хел одамҳо буданд. мана инҷа маркази солимгардонӣ, сайёҳӣ, барқароркунии саломатӣ доктор Тоҳирӣ. албатта дар оянда инҷа яке аз ҷойҳои беҳтарин мешавад. мана ҳар сол мо дар инҷо конгрессҳои байналхалқӣ мегузонем. аз тамоми кишварҳои дунё табибҳо омода инҷа мубодила, яъне аз таҷрибаи худ нақл мекунанд, таҷрибаи мо истифода мебаранд. дар натиҷа мо роҳи тузуки солимии дарозумриро интихоб мекунем, ба мардум пешкаш мекунем, то мардуми тоҷик 100-150 сол умр бинанд, бемор нашаванд, тамоми ҳамин кӯҳҳои оянда обод кунанд. саломат бошед, 100 сола шавед. ҳар он ки имрӯз ин суҳбати мои дида истодааст, албатта аз рӯи маслиҳатҳои системи солимгардонии доктор Тоҳирӣ амал кунанд, ҳатман кам бемор мешаванд, умри дароз мебинанд. дарозумрӣ дар дасти худи шумо, табиат ва худост. мана бинед, парранда дар шохи дарахт
شیشته گرد و اطراف تماشا کرده است و به واسطه من حاضر گرد و اطراف پوری برف. من اینجا با ماشینم اومد